муносибатҳои дипломатӣ чӣ гуна ба роҳ монда мешавад? Дипломатҳо кӣ ҳастанд? Протоколҳои дипломатӣ чӣ аст? Ин яке аз мавзӯъҳои муҳими баҳсбарангези семинари дурӯза дар шаҳри Душанбе буд, ки дар он журналистони кишвар иштирок намуданд. Мавзӯи он 30 солагии муносибатҳои дипломатии Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буд. Семинарро масъулини маркази тадқиқоти журналистони Тоҷикистон ташкил намуданд. Онро сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дастгирӣ кардааст. дар ҷараёни он баъди 2 рӯзи тренинг масалан мо бо фотовиставка гузаронданем дар бораи муносибатҳои дипломатии Тоҷикистону Амрико дар тӯли 30 сол. ба ғайр аз ин дар давоми фаъолият мо 18 гузориш бояд омода кунем ва дар охир як филми ҳуҷҷатӣ то ки ҳамин ҳамкориҳои 30 солаи Тоҷикистону Амрикоро муаррифӣ кунем. семинарро ки 2 рӯз дар шаҳри Душанбе давом кард, мутахассисони варзидаи кишвар, сардори иттифоқи журналистони Тоҷикистон дар вилояти Соғ Илҳом Ҷамолиён ва хабарнигори BBC Сӯҳроби Зиё гузаронданд. Ин 2 нафар ба гурӯҳи журналистони кишвар дарс гузаштанд то дониши онҳо такмил дода шавад. Илҳом Ҷамолиён бештар дар мавриди одоб ва ахлоқи журналистон, инъикоси мавод дар сомонаҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ суҳбат намуда тарзи муайян кардани аудиторияро шарҳу тавзеҳ доданд. بسیار موارد میشه که خود آدما خواهش میکنن که من همینجا قبول من آزادی با قبول کنید گفتن این آدمایی هستن که وای چی میگه ایمان خودشون که اومده ایستادن و حتما خواننده شما خواهد شد چون که خودش خواهش داره برای اینو داشتن در کار برای چی داشتن در کار چقدر اودیتوری شما زیاد شود همون قدر امکاناتی монетизация пулкоркунии шумо зиёд мешавад. ин дахл дорад ҳам воситаи ахбори оммае ки масалан ҳама журналисти оддӣ ба имрӯз як журналистам ба сифати як воситаи ахбори омма кор мекунанд. нақши стендап дар гузориш, онро дар куҷо ва чаро дар гузоришҳо ҷойгир бояд кард? Аслан чӣ гуна стендап хонда мешавад? Кӣ бояд стендап диҳад? аз мавзӯъҳои дигари ҷолиб буд, ки тренер Сӯҳроби Зиё ба иштирокчиёни семинар таъкид намуданд. гуфта шуд, ки забони стендап содда ва ба тамошобин фаҳмо бошад. стендап агарчи будани журналистро дар ҷои ҳодиса муайян кунад, дигар ин гузоришро нисбатан ҷолибтар месозад. сатҳи мутафовити ширкаткунандагони ин давраи омӯзишӣ буд. масалан дар миёни тақрибан 12-15 нафаре ки дар ин давраи омӯзишӣ ширкат карданд, ҳам афроде буданд ки масалан таҷрибаи кофии кор дар расонаҳои тасвирӣ, телевизионҳоро доштанд ва аз тарафи дигар онҳое буданд ки ҳанӯз донишҷӯ ҳастанд ва тоза мехоҳанд алифбои ҳунари рӯзноманигориро ҳунари журнализмро ёд бигиранд. барои ҳамин барои ман ба унвони як мураббӣ, як тренер вазифа ин буд ки бояд талош кунам ки он суҳбатҳое ки дар мавриди мавзӯъҳои мавриди баҳс мешавад ҳам барои гурӯҳи аввал ва ҳам барои гурӯҳи дуввум, яъне ҳам барои хабарнигорони соҳибтаҷриба бо таҷриба ва ҳам барои онҳое ки тоза доранд ба журнализми амалӣ рӯ меоранд мафҳум бошад, фаҳмо бошад. ба назарам аз он вокуниш ва аз он арзёбиҳое ки дар тӯли ин ҷаласаҳои дирӯз ва имрӯз аз тарафи ширкаткунандагон ироа шуд, пешниҳод шуд, ман фикр мекунам ки мо то андозае муваффақ шудем барои ба ҳадаф расидани он барномае ки дастандаркорони ин давраи омӯзишӣ ба нақша гирифта буданд. давоми 2 рӯз наздик 20 нафар журналистони кишвар, ки аз ҳар минтақаи Тоҷикистон ҷамъ омада буданд, дониши худро такмил доданд. бештар таваҷҷӯҳи онҳоро муносибатҳои дипломатӣ ва протоколҳои дипломатӣ ҷалб намуд, зеро ин мавзӯе аст ки гурӯҳе аз журналистон кам андар кам даст мезананд. اصلا برایم این سمینار بسیار مهم و شوق‌آور گذشت، زیرا در اینجا استادانی پرتجربه ساحه ژورنالیستیک به ما درس گفتند. اساساً درباره موضوعهایی رو از این سمینار فهمیدم که بسیارتر درباره تهیه کردن ویدیورولک ها، فیلم های حجتی رو در بر میگرفت و اساساً باز یک چیز جالبه که از این سمینار برای من خاطرمون بود و من فهمیدم این چطور گرفتن استنداپ ژورنالیست باید چطور
صحبت کند و باز قید کردن به مورد است که در این سمینار اساساً برای من چیز جالب این فهمیدن بسیار معلومات درباره آداب ژورنالیستی بود که این را استادان ساحه به ما فهمانیدند. семинари дурӯза ки дар шаҳри душанбе аз ҷониби маркази тадқиқоти журналистони тоҷикистон баргузор гардид иштирокчиён муфид арзёбӣ намуданд, зеро мавзӯъҳои муҳими соҳаро журналистони ҷавон омӯхтанд. гузориши мафнӯшкур ва наимҷон аюбов барои барномаи иттилооти хабар.